24 июли соли равон соати 17:30 дар минтақаи назди марзии Тоҷикистон бо Қирғизистон муноқиша рух дод. дар ин хусус ба Амидховар дар маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳанд. қатораи мошинҳои сокинони ҷамоати деҳотӣ Ворух иборат аз 8 адад барои гузаронидани тӯи арӯсу домодии фарзандонашон ба самти шаҳри Исфара ҳаракат дошт. дар наздикии даромадгоҳи деҳаи Оқсой қатори мошинҳо аз тарафи шаҳрванди ҷумҳурии Қирғизистон сокини деҳоти Оқсои кишвари ҳамсоя ки дар ҳолати мастӣ мошини тамғаи Мерседес-Бенз идора мекард бо баҳонаи он ки гӯё яке аз мошинҳои тӯёна барои ҳаракати ӯ монеа эҷод кардааст, роҳи ҳаракати мошинҳоро мебандад. сипас аз мошин берун шуда мошинҳои шаҳрвандони Тоҷикистонро мавриди сангборон қарор медиҳад. дар натиҷа қисмҳои гуногуни 3 мошин мешикананд ва 4 шаҳрванди Тоҷикистон зарари сабуки ҷисмонӣ мебардоранд. баъди ба макони ҳодиса ҳозир шудани кормандони мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистону Қирғизистон гуфтушунид доир гардид ва ба муноқиша хотима дода шуд. вазъият дар сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон мӯътадил аст. комиссияи муштараки дуҷониба сабабу омилҳои асосии муноқишаро байни шаҳрвандони ду давлат муайян менамоянд.